дар заминаи татбиқи фармони сарфармондеҳи олии қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар бораи ба эҳтиёт рухсат додани хизматчиёни ҳарбие ки муҳлати муқарраргардидаи хизмати ҳарбиро адо намуданд ва даъвати навбатии шаҳрвандони синни даъватӣ ба хизмати ҳарбӣ дар шаҳру ноҳияҳои ҳудуди вилояти хатлон чорабинии рӯзи даъватшаванда баргузор гашта, ҷавонон бо рӯҳияи баланди худшиносии миллӣ ва ватандӯстӣ барои адои хизмати ватан раҳсипор мегарданд. дар варзишгоҳи марказии ноҳияи вахш ба муносибати гусели нахустин гурӯҳи ҷавонон ба хизмати ҳарбӣ бо иштироки масъулини мақомоти давлатӣ, фаъолон, даъватшавандаҳо ва волидони онҳо чорабинии бошукӯҳи рӯзи даъватшаванда баргузор гардид. дар рӯзи даъватшаванда субҳу рӯзи ноҳияи вахш ҷилои самимонаи ватандорӣ дошт. ҷавонони ноҳияи вахш бо як иродаи қавӣ ба ҳимояи марзу буми худ камари ҳиммат бастанд ва боиси ифтихор ва шарафмандӣ аст ки имрӯз падару модарон собиқадорони ҷангу меҳнат ба гусели навазкарон омаданд ва асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои маъзами миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон такя ба ҷавонон ба насли ояндасози миллат доранд ва имрӯз аз ин чорабинии тантанавӣ исбот гардид ки ҷавонони шарафманди ноҳияи вахш дар сиёсати хиратмандонаи пешвои маъзами миллат содиқу вафодор монда дар ҳимояи марзу буми худ дар ҳама ҳолат омода мебошанд. навазкароне ки имрӯз ба сафи қувваҳои мусаллаҳ шомил мешаванд дар сатҳи олӣ хизмати ватанро ба ҷо оварда ба макони зисти худ бармегарданд. роҳатон сафед, иқболатон баланд буд, родмардони шуҷои ватан. мо ҳама якҷоягӣ шукронаи ваҳдат кунем, душманони тоҷиконро сахт дар ҳайрат кунем. гар бихоҳем тоҷикон сарсабз бошанд дар ҷаҳон, як дуои нек баҳри сарвари давлат кунем. оре гулгулшукуфоии тоҷикистони соҳиб истиқлоламон, тинҷиву амонӣ, сулҳу ваҳдат, ин ҳама баҳри талошҳои шабонарӯзии президенти ҷумҳурии тоҷикистон, асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат муҳтарам ҷаноби олӣ эмомалӣ раҳмон ба даст омадааст ки мо дар чунин фазои тинҷу ором зиндагонӣ мекунем. ман модари саидакбар раҷаби муродзода мебошам. тӯли 2 сол мешавад ки фарзанди ман дар ноҳияи дарвоз хизмати модар ватанро паси сар карда истодааст. шукр аз он мекунам ки рӯзҳои ба шумор мондааст ки фарзанди ман баъди хизмати ватан модар ба деҳа баргардад. ба модароне ки имрӯз фарзандони худро, ҷигарбандони азизи худро ба сафи қувваҳои мусаллаҳ равона мекунанд, муроҷиат карда гуфтаниам: модарони гиромиқадр, модарони азизу меҳрубон, баҳри фарзандони худ дуои неке кунед ки то хизмати ватан модарро ба сари баланд адо карда ба назди волидайно баргарданд. ҷавонони ба ору номус ва ватандӯсти ноҳия ба садои ватан баҳри ҳифзи марзу буми кишвар садоқати бепоёни худро баҳри омодагӣ ва шомилшавӣ ба сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии тоҷикистон нишон доданд ва дар рӯзи якум нақшаи даъвати ҷавонон дар ноҳияи вахш зиёда аз 100% иҷро гардид. дар ин рӯзи фараҳбахш ҷавонони ноҳияи вахш ихтиёран ба комиссарияти ҳарбии ноҳия омада иброз намуданд ки мехоҳанд қарзи шаҳрвандии худро дар назди давлату миллати тоҷик иҷро намоянд. дар заминаи иҷрои дастуру супоришҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон шароити хизмат дар қисмҳои низомӣ ба маротиб беҳтар гардидааст ки ҷавонон бо рӯҳи илҳоми қавӣ хизмати ҳарбиро адо намуда сарбаландона ба назди волидонашон бармегарданд ки ин мояи ифтихору сарфарозии ҳар як падару модар мегардад. ҳифзи ватан, ҳимояи манфиати давлат, таҳкими истиқлолият, амният ва иқтидори мудофиавии он вазифаи муқаддаси ҳар як шаҳрванд аст. тартиби хизмати ҳарбиро қонун муайян мекунад. ман Сафаров Исмоил Мирзоалиевич баъди хатми донишгоҳ тасмим гирифтам ихтиёран ба сафи қувваҳои мусаллаҳ шомил гардида хизмати ҳарбии хешро адо намоям. миннатдории худро аввалан ба асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, сарфармондаи олии қувваҳои мусаллаҳ генерали артиш муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мерасонам ки мо ҷавононро пайваста зери таваҷҷӯҳи худ қарор дода дар кадом самте набошад нисбатамон дастгирӣ ва ғамхорӣ зоҳир менамояд. дар баромадҳояшон доимо қайд мекунанд ки ҷавонон ояндаи миллатанд. хизмат ба ватан шараф аст. хизмат ба ватан ифтихори ҳар як соҳибватан аст. ватане ки имрӯз тинҷиву амонӣ, соҳиб истиқлолу демократӣ дар фазояш пойдор аст, бароямон мисли падару модари азиз муқаддас мебошад. хизмат дар сафи қувваҳои мусаллаҳ боиси ифтихору сарбаландист.
ватанпарастӣ яке аз арзишҳои муқаддас ва яке аз рукунҳои муҳимтарини тарбия мебошад. аз тамоми ҷавонон хоҳиш мекунам ихтиёран омада ба сафи қувваҳои мусаллаҳ шомил гардида хизмати ҳарбии хешро адо намоянд. ин ватан, ин сарзамин, ин марзу бумро мо ҳимоя накунем ҷавонон, пас кӣ мекунад? аз тамоми ҷавонон хоҳиш менамоям барои ҳифзи ватан ҳамеша омода бошанд. дар идомаи тантанаҳои бошукӯҳи рӯзи даъватшаванда дар гӯшае барои ҷавонони қавиирода ва баору номус дастархони идона аз ҷониби мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи вахш ороста шуда буд. тановули ғизо, суҳбатҳои самимии ҷавонмардони ватандӯст сари дастархони идона бо чеҳраҳои гарму пур аз меҳри ин ҷавонон нишона аз суботи комил ва ваҳдати ҷовидонии тоҷикистони маҳбуб аст. ما مادران شکرگزار از آن هستیم که با تشبث جناب عالی پرزیدنت جمهوریمان در دوران صلح و ثبات و صاحب استقلالی عمر به سر برده ایستاده‌ایم. من همچون یک زن مادر توانستم فرزند خود را تربیت درست نمایم. فرزند من سلیخف اکبرعلی محکمویچ امید خاندان من است. من در دل او مهر و محبت وطن را انداختم. او با خواهش خودش به خدمت وطن مادر رفته ایستاده است. من از چنین فرزند شجاع دلیر فخر می نمایم. ما مادران خوشحال از آن هستیم که دلیران ناحیه‌مان با خواهش خود با قدم‌های استوار با دل گرم به خدمت وطن مادر رفته ایستادند. خدمت به وطن مادر برای هر یک جوانمرد باننگ و ناموس تاجیکستان قرض شهروندی میباشد. از این رو هر یک جوانمرد باید رسالت خود را در نزد وطن و ملت خویش با خدمت صافدلانه و روحیه جوانمردانه اجرا نماید. من مادر حسن حسینی که عین حال در کامل خدمت کرده ایستند و پدران و مادران گفتنی هم که فرزندای خود را تربیت خوب نصیحت خوب کرده سالم صالح به خدمت مادر وطن روان کنید. فرزندای ما سیمی فرزند خود که به خدمت رفتند، دویمی فرزندم خدمت کرد، خدمت مادر وطن را بود کرد اومد و دادران خودش نصیحت داد. مکتب میانه را دادران ختم نموده، روی به خدمت مادر وطن خدمت کنید، سربلنده از خدمت مادر وطن نترسید، روی خدمت مادر وطن را اجرا کنید. ضمن سخنرانی رهبریت ناحیه قید نمودند که محض توسط خدمت در قسم‌های حربی جوانان آب و تاب می‌یابند و همچون مردان شجاع وطن به کمال می‌رسند و در برابر این دانش و ملکه سیاسی خود را بلند برداشته حفظ مرز و بوم و هر یک وجب زمین تاجیکستان عزیز را برای خود شرف و افتخار می‌دانند. ما با جوانان همراه گفتنیم که خدمت وطن مادر عاشق دل با جا بیارن، باید که زیرکی و هوشیاری را دست ندهند، باید که همه جوانان رفته خدمت وطن عاشق دل با جا بیارین و زیرکی را دست ندهند. باعث سرفرازی و سربلندی بزرگ است که تحت رهبری اساسگزار صلح و وحدت ملی پیشوای معظم ملت پرزیدنت کشور عزیزمان تاجیکستان محترم امامعلی رحمان، ما زنان و مادران تمام قشر جامعه در فضای آباد و آسایشته کشور عزیزمان تاجیکستان عمر به سر برده ایستاده. من امروز نبیره خودم حرمتعلی را به این صف قوه‌های مسلح گسیل کرده ایستاده. بسیار خرسند هستیم. بعد ختم دانشگاه ملی جمهوری تاجیکستان آماده است که رفته خدمت خلق و وطن، خدمت مادر وطن را با سربلندانه ادا نماید. ما زنان و مادران هر فردی جامعه وظیفه‌دار هستیم که جواباً با این قدر غمخواری های پیشوای معظم ملت زیرکی و هوشیاری سیاسی را از دست نداده جوانان را، نسل‌های آینده ساز را در روحیه وطن دوستی، در روحیه افتخار بلندی وطنداری، در روحیه ارج گذاشتن به مقدسات ملی تربیت نماییم و نگذاریم که یگان گروه ناخلف و افراطگرای این قدر فضای آباد و آسایشته تاجیکستان عزیز ما را
халалдор созад. хизмат дар сафи қувваҳои мусаллаҳ барои ҷавонон мактаби ҳаёт аст, зеро онҳо маҳз дар давраи хизмати аскарӣ имкон доранд ки моҳияти мафҳумҳои ватан, давлат ва миллати худро ба хубӣ дарк карда, сабақи далерию шуҷоат ва садоқат омӯзанд. адои хизмат дар сафҳои қувваҳои мусаллаҳ на танҳо қарзи муқаддаси фарзандӣ, балки мояи ифтихор ва шарафи бузург буда. хизмати ҳарбӣ ба ҳар як ҷавонмард ҳамчун мактаби ҷасорату матонат, дӯстию рафоқат ва худогоҳию меҳанпарастӣ хизмат мекунад. дар идомаи чорабинӣ ҳамчунин дигар иштирокдорон аз ҷумла даъватшавандаҳо ва волидони онҳо дар мавзӯи хизмат ба ватанмодар андешаронӣ намуда, ҷавононро ба ватандӯстӣ, хештаншиносӣ, садоқатмандӣ ба давлату миллат ҳидоят намуданд. ҳунармандони бахши фарҳанги ноҳияи вахш суруду таронаҳои дилнишину ватандӯстонаро пешниҳоди аҳли чорабинӣ намуданд ва ҷавонон дар вазъияти хотирмон бо ҳисси баланди ватандӯстӣ, садоқат ба халқу кишвари азизамон ба сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон гусел карда шуданд.